ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Домти Ҷеннои ман шаҳро. Айни замон дар назди меҳмонхонаи Хилтон қарор дорем дӯстони азиз. Аз ин тараф бизнес центр сазидания болотар равем 100 барг мешавад. Дар инҷо супермаркети Пайкар, меҳмонхонаи Хилтон ва дар инҷо бошад чордомаи аэропорт. ба тарафи рост равем, роҳ ба сӯи аэропорт мешавад. хонаи имрӯзамон тамошобинони гиромӣ дар мана ҳамин бинои зебои новостройка ҷойгир аст. мана ҳамин блок аз 16 ошуна иборат аст, ин блок аз 18 ошуна. хонаи имрӯзамон дар мана ҳамин блоки 18 ошунага ҷойгир аст дар 4 ошунаш. лекин дӯстони азиз, дар рӯзона ба навор гирем хубтар аст. рӯзона дӯстони азиз, хонаи пешниҳод кардан боз хубтар мебошад. марҳамат, бисёр бад гап намезанем, рафтем. ман дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ мана ҳамин блокуш аз 16 ошуна иборат мебошад. блоки хонаи имрӯзамон аз 18 ошуна иборат аст дӯстони азиз. хона дар 4 ошуна қарор дорад. бино қариб ки буд шудагия, ҳайни замон сохмон қариб ба этмом расида истодааст. ҳуҷҷату шартнома мебошанд. марҳамат. подъезди хона мана инҷо аст. инҷо парковка. инҷо ҷои зинапоя, мусорапровод. инҷо балкони лестничная площадка мебошад дӯстони гиромӣ. чӣ хеле ки мебинед, сета лифт аст, якум, дуюм, сеюм, аниқтараш бигӯем сета ҷои лифт аст ва наздикӣ ҳамашонро мечаспонанд. мана ҳамин хонаи имрӯзамон мебошад дӯстони азиз. ва боз хотиррасон мекунем ки бино дута ҷои зинапоя дорад, аз он тараф ҳам ҷои зинапоя ҳаст. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ се хонага бо масоҳати 124 метри квадратӣ дар 4 ошунаи бинои новостройка. хона ҷойгир аст дар рӯпарӯи меҳмонхонаи Хилтон, назди гардиши аэропорт ва 100 бар дӯстони азиз. таъмире ки дар хона кардагианд бениҳоят таъмири хуб мебошад, таъмири босифат ва таъмири қимат аст дӯстони азиз. навор мона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем ва боз хотиррасон мекунем ки дар хона ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест. хона нав мебошад дӯстони азиз ва иваз ҳам мешавад. хулос то охира тамошо кунед, ҳамаашро мефаҳмонем. марҳамат. дар инҷо ҳоҷатхона, дар инҷо ҳамон муҳоҷатхона, ошхона яъне кухни, якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дар онҷо дуюм ҳуҷра ҳаст ва инҷо сеюм ҳуҷра мебошад тамошобинони азиз. ҳоҷатхона мебошад дӯстони гиромӣ. бо об умуман мушкилӣ нест, фишори обам баланд мебошад. инҷо аллакай ҳоҷатхона бо ҳамом дӯстони азиз, системаи вентилятсия ҳаст. ҳамаш беҳтарин мебошад. инҷо ошхона яъне кухни треза дорад. инҳо трубои отопление мебошанд дӯстони азиз. марҳамат. чӣ хеле ки мебинед, таъмири хона бениҳоят як таъмири зебо мебошад. тамошобинони гиромӣ, як чизро хотиррасон мекунем ки поли хона ба пуррагӣ ҳамаи ҳамин поли хона тёпли пол мебошад, яъне фаршҳои гарм аст дӯстони азиз. манаҳа переключателёш мебошад. ва инҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб яъне спальня мебошад. ҳама патолокҳо натиҷанои патолог мебошанд ва ҳама поло ламинат ҳастанд дӯстони азиз. ва инҷо меҳмонхона мебошад. аҳамияти ин чӣ қадар як масоҳати калон дорад. мабодо агар дар навор майдатова дар ҳақиқат донем ки чӣ қадар масоҳати хона калон мебошад дӯстони азиз.
ва бо ҳамроҳии ҳамин хона тамошобинони гиромӣ кондитсионерам ҳаст. Кондитсионери нав мебошад, пачка ҳоло истифода бурдагӣ нест. ин ҳам дар даруни хона дохил аст. дӯстони азиз, меҳмонхона дута тиреза дорад. ва инҷо внутрини двори хона. садик мебошад. дӯстони азиз, дар наздикии хона мактабҳову садикҳову дигару дигар чизҳои даркорӣ ҳамаашон ҳастанд. ва инҷо сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. нархи хона бошад $132,000. сомонӣ ва рубл дар рӯи экран, рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 0606 мебошанд. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад ва хона иваз ҳам мешавад. бо ягон хел хонае ки масоҳаташ майдатар аст, мисол 45 квадрат, 50 квадрат, 52 квадрат то шашум ошёнае бошад, коробкаам бошад, мешавад аз садвар то повороти аэропорта. агар ҳамин гуна хона доштагӣ бошед, марҳамат, метавонед вариантатона пешниҳод кунед. иваз мешавад бо ҳамин гуна хона болои пул дода шавад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. барои реклама ба рақамҳои 907 145515 дар ватсап ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.